намози тавбаро чӣ гуна бихонем? дар ҳадисҳо дидум ҷаноби абу довуд дар ҳадиси 1521 бо исноди саҳеҳ аз абубакри сиддиқ меорад. пайғамбар гуфта будааст ки мега абубакри сиддиқ мега аз пайғамбар шунидам ки касе агар гуноҳи зиёд дорад, камбудии хеле зиёд дорад бародарон, баъд мега чӣ кор мекунад? таҳорат мекунаву меяд 2 ракат намоз мехонад. ҳамин 2 ракат кадом сураеро ки мехонад, нияташ ҳамун 2 ракат намози истиғфор ё 2 ракат намози тавба, яъне ба дилаш ки мегзаронад ки ман барои хотири мағфирати гуноҳам ки аз Аллоҳи меҳрубон талаб кунам ки гуноҳамро бубахша. ҳамин 2 ракат ният мекунад. баъд аз он мега вақте ки буд кардӣ, баъд талаби мағфират кун, буд кардӣ намоза, баъд бардор бугӯ Аллоҳи меҳрубон, ин намозеро ки ман адо кардам барои бахшиши гуноҳам буд.